ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз як хуш омадем ба канали мо. имрӯзанги навори мо дар бораи корҳои битонӣ мешавад. Як бригада ташкил шудагиай бародаро, бригадаи нав аз устоҳои бо таҷриба ҳамаш. ҳозир дар давоми видео нархи навош, кадом минтақаҳо рафта кор мекунад, чӣ хеле мешавад, шароитош чӣ хел дар комплекти ҳами худи устоҳо чиҳо доранд, ҳамаша маълумотоша метем бародаро. шумо бошад навора то охир тамошо карда ҳамаи маълумотошро бигиред. рақамҳо дар рӯи экран мешавад, телефон, ватсап ҳамаша мемонем. бемалол аз номи канали мо алоқа буромадан мегирем бародаро. набоша мо наворро сар мекунем. хоб устоҳои нав ташкил шудагиай ҳамаи инструментош хати аз аплавка сар кардагӣ то лопаткаву бел, чӣ чизе ки дар ҳамин корҳои бетонрезӣ дар кор мешавад, ҳама чизош ҳастай дар комплектшон. хоб мишалка, движок, ароба, бели лопатка, ҳамаи инструментҳо хулас ҳастай. шумо ягон чи кофта намегарден, фақат шумо телефон мекунед, заказ мекунед, договорша мекунеду корро сар мекунед. хоб минтақаи корашон ба тамоми Тоҷикистон меғарад, беғарзай вилояти Бадахшон. раҳои наздик боша хусчон рафта меояд, хусчон аз ноҳияи Ҷиликул ҳастанд, аз ноҳияи Дӯстӣ устоҳо. раҳои дур бошад нархошон камтарак иваз мешавад, раҳои наздик бошад дохили ҳамин ҷамоати нурбахш яъне колхози Ишбек Саттор бошад, ҳамин нархҳои гуфтагимо мешавад. нархошон хоб 1 метрш мисол баландиш 1 метр боша, паҳмиш ё 40 ё 50 боша фарқ надорад, 1 метрш 130 сомонӣ мешавад дар дохили ҷамоати нурбахш яъне колхози Ишбек Саттор бошад. ҳамин нархай бе арматура. арматур қати шид 1 сомонӣ плюс мешавад. раҳои дур бошад хоб 1 метрш 140 сомонӣ. хоб арматур қати боша вайдам 1 сомонӣ плюс мешавад. беғарзи абаш шумо раҳои дур бошад ҷои хоб метиҳем, хурду хӯрокшона метиҳем плюс. хоб бародаро, ин устоҳо чӣ корҳо мекунад? якумаш намхи аплавкаи қабурғадори оҳани замоқ қати полни маҳкам мешудагӣ асбобҳо дорад. угли фундаментҳо, диагоналош ҳама тарафа 100% качественни короша мебурояд. аз ҳама ҷиҳати асосиш устоҳои бо таҷриба, ҳамашон дар Россия дар хидмон полни кор кардагӣ, якчанд солҳо кор карда хоб таҷрибаи худшона зиёд кардагӣ аст. корошон беҳад босифат. бо агар касе лозим бошад метавонед ки корҳои кардагишонро омода бибинед. хоб ғайр аз ҳамин пойдеворҳо яъне фундаментҳо прикрита мекунад. хоб калонҳо бошанд бемалол кардан мегирад. хонаҳои дуошёна яъне деволҳои бетонӣ бошанд бемалол арматур қатиам, чертёж қатиам ҳамаша сарфаҳм мераванд бачаҳо. хоб касида лесинса рехтан дар кора, касида прикрита рехтан дар кора, касида деворҳои бетонӣ лозим мешавад. ҳамаи намуди корҳои бетониро и бачаҳо мекунанд нигаҳ карда хоб ба талаби худи клиент. хоб дӯстони азиз, бисёр ҳамин клиентҳо мепурсанд ки куби ҳамин бетонро чандӣ мерезанд. асосан хито медонем дар Тоҷикистон куб ҳисоб намешавад, фақат ҳамин домои калон дар куб ҳисоб мешавад. хонаҳои хоҷагӣ бошад фақат ҳамин квадрату пагонометрро ҳамхел мераванд. агар куб кишид договорша ҳамон вақт қатъи устоҳо мекунед. хоб чӣ хеле гуфтем, чӣ ошхона бошад, чӣ забор бошад, чӣ лесниса бошад, чӣ фундаменти хона бошад, ҳамаи корҳои бетониро и бачаҳо 100% мекунанд, таҷриба доранд ҳамаи намуди корода. хоб нархоша гуфтем, бачаҳо худшон аз ноҳияи Дӯстӣ ваёшам гуфтем бародаро. хоб шумо бо дили пур аз номи канали мо гап зада мегиред. анами фундаменти ошхонаам хел рафтагӣ, анаиш хона 3 хонага будааст, анаиш калидор, диагоналшон чотка мешавад, устуниш забор рафтагӣ ҳамхел. хулас ҳамхел чӣ чизи корҳои даркорӣ бошад хонада ҳамаи корро мекунад.